салому алейкум. Ман як хоҳиш дигар дорам. Агар имкон бошад, ягон ғазал бисароед аз бузургони классикамон. ғазал. Чунки ғазал шоҳи лирика аст, шоҳи шеър аст. маликаи ҳама гуна мусиқиҳост ғазал. шумо дар репертуаратон ҳамин гуна ғазалҳо доред? ғазалҳо албатта зиёд ҳастанд устод. ман худам хатмкардаи донишгоҳи давлатии хуҷанд, факултаи санъат, сарояндаи сурудҳои классикӣ. аҳсан. Классикӣ ва шашмахон. аҳсан. агар имкон бошад, барои бузургсолон инҷа ҷавоно бисёранд, аммо калонсоло ҳам ҳастанд. як ғазал бисароед. хоҳиш мекунам. зирашки кулбаи ман каъбаву будхона месӯзад. ту дар як хона оташ мезанию сад хона месӯзад. ту май бо ғайр менӯшиву мегардам кабобат ман. ту шами анҷуман мегардиву парвона месӯзад. ту шами анҷуман мегардиву парвона месӯзад. ба ҷисму ҷони ман ای برخی بی پروا مروت کن. تو بر کاهی من آتش میزنی و دانه میسوزد. و جسم و جان من ای برخی بی پروا مروت کن. تو بر کاهی من آتش میزنی و دانه میسوزد. آن گلی رو سیدا شمعی که افروزد. به گلشن بلبلو در انجمن پروانه میسوزد. به گلشن بلبلو در انجمن پروانه میسوزد.